Ассалому алейкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саодат ТВ. То медонем ки ҳами дома ма вешна миём видео мекунем. Инҷа хонаро бисёр саодат мекунем бошед азиз. Вот даки ҷоем. Дар Ленинский район назди маркази саломатии ноҳияи Рӯдаки, яъне ки поликлиникаи нав дӯстон. Ин ҳамин дӯстон ҳамин домда мо хона дорем. Абзораш мекунем, хушо тамошо кунед. Адреса бинен. Фабрика Ленинград, баъдан мешава бозори Сафина, баъдан ПТУ, баъдан поликлиника ина, баъдан ҳамин дом дӯстон. Ина. У тараф болотарак, тарафи даст чап дута масҷида бачаҳо, усу мактаб, садик, ина 45 гузашт рафт бачаҳо азиз. Хулоса ки ин ҳамин адрес. Аюс мерам, у параи дома нишонтон метам, баъд бо қисми дохили хонара нишон метам бачаҳо. Лайкҳоро монед, подписатсия кунед. Навора охир тамошо кунед бачаҳо. Дастгирии шумо пештави кори мо Саодат ТВ дар хизмати шумо дӯстон навора шурӯъ мекунем. Дӯстони азиз, аз уҷа омадем. Ин ҳамин дӯстон дома ина. Ин ҳамин дом. Ина дӯстон. Ҳамин ҳолат. Инҷа ҷои об, мисол трансформатор, инҷа поликлиника. Ин ҳамин дом да дӯстон, хонаи мо ҳай. Боз бо аз дохили хона дӯстон нишонтон метам. Бо навора дӯстон тамошо кунед. Марамат. Дӯстони меҳрубон, мо дар ошёнаи даҳум қарор дорем, чӣ қадр ки аз поён фаҳмондем гуфтем. Як то, ду то лифт. Нигоҳ кунем бачаҳо, ина падезо, ина кафелчиндагӣ ҳамаш, ина лесинсоҳо дӯстон. Бардоро, ина поён. Нигоҳ кунед. Ина ми здани поликлиникаи навай бачаҳо. Ина ми. Хоб нигоҳ кунед. Ина гуфтем баъда ки назар ба шаҳр андозед. Ина дӯстони гиромӣ. Тарафҳо ина. Хулосаи гап ки як то лифт, ду то лифт. Инам хел мешава хонаи мо анамои дӯстон. инҷа дари главни дӯстон. Дар умум 52 квадратни метр бардор азиз. Ина. Калидор. Якум ҳоҷатхона мекунем. Дуюм баня мекунем. Перегородку отдельный сантехники кардаги дӯстон. Стяжка пол кардаги дӯстон. Ана инҷа якта, дута, сета. Ана якум хона. Аммо се ҳуҷрай, якташа кухни мекунем, дуташа хона дӯстон. Ина. Инҷаш дуюм дӯстон. Ин ҳамин ҳолат. Ана инҷа боша бача азиз, сеюм хона. Ина. Қум бировардагӣ тайёр. Мисол ҳам медонем ки дар чӣ бо кори шумо осон мешава, касе ки мегира. аз инҷа бо поёна нишонтон тем. Ина дӯстони азиз, ра и тараф рост ба сӯи заправкаи Фирӯз меравам. хулосаи гап бардоро, кадумитунда лозимаи марамат. Нархаш 365 000 сомонӣ. Бо иншоалло муомила мешава. Кадумитун аз номи Саодат ТВ занг бизанед. Фақат лайкҳоро монед, подписатсия кунед. Мо да ҳичи дар кор нест бачаҳо. Ҳамин агар хоҳем ки моро дастгирӣ кунед, як дона лайқати поддержка кам метонем бачаҳо. Чунки лайкҳои шумо сабаби тобравии наворои мешава бачаҳо. рақамҳои соҳибхона мегзорам. Рақамҳои соҳибхона боқӣ монда маълумотро мегирен. Оиди хона омада бинен. 365 056 квадрат, этажи даҳум. Чӣ қадр ки аз поён дома нишонтон додам бачаҳо. рақамҳои соҳибхонаро экрани шумо. Оиди хона фақат соҳибхона қадим масъала кунед. рақамҳои Саодат ТВ барои қабули реклама дар WhatsApp ма муроҷиат бикунед. омада хонаҳотона навор када дар фурӯш мегзорем. Зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки моро тамошо мекунед.